салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Тамошобинони азиз, хушомадем ба канали мо. Имрӯз мо бозори панҷшанбе рафтестем. ҳозир иҷа як ҷода истодем, да мошинем, мардак як дукор дора, ҳозир буроям меравем. ҳамха ҳаво гарм, соаи 11. ҳай тамошобинон, беҳад гарм. Дина як ҳамха борони сахт задак, я 10-20 минут дақиқа борони сахти кам тез да бас шуд. хай ҳаво на он қадар салқин шуд, кам камаки хай шамол ҳаст, гарм, беҳад гарм. мо рафтестем, ҳозир бозори панҷшанбе малина мехарем, варенӣ мекунем. Барои душанбе да малина қимати бадай амиҷа мекунам. Малина килош 20 сом, вай сатилчаш 20 сомон. ҳозир кубрем бозора бинем чанди боша, пешои домда 20 сомонӣ овардестиян. ман нагирифтам, рости гап гуфтам ки ай бозор свежи, саҳар катираем. ак саҳар барвақт рафтанӣ будем ки нашуд, камтар кор доштем. ҳозир як рафтестем. омадем бозори хуҷанд, бозори панҷшанбе да ҷои тиллофурӯшҳо. ана иҷода ҳастаи тиллоҳо аз 560 сомон сар мешавад. 1 грамм тилло 530 сомона, мо иҷода ёфтем 500 сомон. 1 граммша 500 сомонӣ метияб. тиллои российскияй, беҳад тиллои нағзай. ҳамаи ми чизе ки дидестен российскияй гуфт. ҳамҷода 3-4 бриллиант дора. бриллиантҳо 600 сомон 1 граммаш. тиллои итальянский 550 сомон 1 граммаш. итальянский бо қиматтара, нархаш ҳамира 4500 сомон мега. чиқад тиллош ғавси хушрӯ сохтагиш маъқул шуд. дастовуша бинед ча ғавсай чалаша, беҳад хушрӯ сохтагиш. и фианитай нигиноҳош фианитай. ана иша 6500 сомон меғалта, 500 сомонӣ граммаш. ана ин намудаш 4000 сомон. и камтар сабуктарай, барои ҳаму 4000 сомон меша гуфт. беҳад хушрӯ, нежни як иш. ана ми намуди ки оз нишон додам, ҳавая бо сурат гирифтам ки хушрӯтар шумода нишонтиям. ана ин намуча аз граммошон вобастагӣ дорад тамошобинон. ана миша мо харидем, гирифтем. иҷода мо чандта чала дошт, идгонам иёра мо додем, ҷошда чалаву гӯшвори комплект гирифтак. пешина буд, инош камта слишком груби буд ва ёра додак. якта итальянский чала дошт ва 2000 сомон харидан. грамми тиллора 380 сомонӣ харидестиян. 420 сомонӣ итальянскиро харидан граммша 2000 сомон шуд як чалаш, бо яктаи дига гӯшвор доштак.
детский гӯшвораи 1000 сомон гирифтам. Бо болош да пул мондак, баъд ҳамира гирифтак. Чӣ қадр хушрӯака бинем 4500 сомон я 6 граммай 5,5 граммай ҳамқа буд. беҳад хушрӯакай мада маъқул шуд. Баъд тиллора бисёри баъд нав видеои ки пеш партофтагим да бисёр савол меша ки тиллои нав ҳози чаншна нарх ки 6 моҳ пеш партофта будим 440 авай бисёри баъд пурсидан вай нархи 6 моҳ пешай ҳози боина 500 сомон шудай граммаш тиллои тозаи ҳами вай тиллои ки российский тиллои заргарии худмон арзонтар будай 480 сомон 450 сомон дам метиян 1 грамм тиллора ай заргарии худмон дами худмон сохтаги ино вай российский чӣ қадр хушрӯай гуфт хай аку маъқул шуд тиллошам нағзу коршам хушрӯ нигиноҳошам беҳад ҳамаш сафеди хушрӯ маъқул шуд гирифтем. бисёри бада иҷада тамоми намуд ҳастай бо ин намуд ҳастай ами комплектора ма бисёртарги ами комплектора сёмка кардам ки бисёр барои ами комплекто савол бисёр шуда буд нархҳо ҳози дига шудагия тамошобинон лекин 3 моҳ пеш сёмка кардам ҳамун нархай нарх ҳамун ки чанде буд ҳаваяй тамошобинони азиз баъд ҳами ҳозе ки тиллое ки пеш дошта бошен ягон хел тиллое ки намехоҳен ҳамун маъқул то нестай мебарен метиен ҳамун одаме ки мефурӯшад тиллофурӯш ҷошуда ҳисоб мекунад дига намуди новинкаҳо метия мо ҳамихе кардем тиллое ки истифода намебурдам дугонам ҳамаша додак ҳисоб кардем бо болои пул додак тиллои дига намуд гирифтак. Ака хай фарқ дорад тиллои пешина бо ғавзи хушрӯй ака барои моделш барои видаш бо мо тиллои дигаха гирифтем. ҳамин тиллофурӯшон намемонанд сёмка кунӣ агани бисёр навор мекардам афсӯс ки намонда намиқа сёмка кардам барои шумо тамошобинони азиз. омадем ҷои сабзавоту мевагиҳо бозорда ҳами сатилчаш 18 сомон бесатилча 16 сомон мо гирифтем 6 сатилча дар пакет гирифтем сатилчаш дар кор нестай. баъд бодринг 3 килош 10 сомон бодринги свежи бодринги ки уже камтар пучалай 2 сомон килош болгари 7 сомон килош. баъд помидор 5 сомон помидорои худмон чуқа помидорои сочни хушрӯ будай. иҷада гелос гирифтем гелос килош 12 сомон 10 сомон 7 сомон се намудора ҳами ҳози нами дидестен и 10 сомон гелоси бамаза ай гирифтему помидору бодринг ҳами хелаха харид кардем шаҳтута ини сатилча да тамошобинон килош 18 сомон шаҳтута сатилчаш 50 сомон. хай мо малина гирифтем барои варенӣ асосан ами омадам гуфтам ҳар рӯз пеши дом агани ҳамхе мошино мебиёрам продукта малина дар пеши дом 20 сомон гуфтам сатилчашаку дар иҷа 16 сомон да метиям бе сатилча 18 сомон да нархаш. гелосош ҳар я намуд гелос ҳастай бо ай ира размери калонай гелос 16 сомон беҳад калони хушрӯ буд. خوشخیرامان می روی ای جانی من بی من مرو ای حیاتی دوستان در بوستان بی من مرو خوشخیرامان می روی ای جانی من بی من مرو ای حیاتی دوستان در بوستان بی من مرو ای فلک بی من مگردو ای کمر بی من متاب ای فلک بی من مگردو ای کمر بی من متاب ای زمین بی من مباش тамошобинони азиз иҷада ман я сатилча ҳозинем ҷа я сатилча малина ҳай дар ҳами деги калон 12 литра мекунам
ман 6 сатилча малина гирифтам. Як сатилчаш 2.5 кило мебромадай. Ман 2 кило шакар меандозам. Ҳозир бояд ман як ба як кунам. Килода 1 кило шакар андозам. Лекин чӣ мекунам? 800 грамми ҳисоб мешада. Ман 1 килода 800 грамм нормал меяд. Ба ширини бачам дар кор нестай. ҳар кадоме ки бо хали ширина ки вай мехоҳад. 1 килода 1 кило шакар андозам. Ман ҳозир тайёр кардаму пакета овардем. Сатилчаша нагирифтам. Пакета гирифтам. На кам-кам уже хатезда гирифтем овардем. Мулоим шидестай, сис шидестай. Ов меброра. Тез-тезра ман шакар меандозам. Аралаш мекунам. 2 сатилчаша меяд дег да шава. 2 таваеш. ҳозир чанд қайшки бара 2 сатилча мебара, 3 сатилча мебара. Шакар қати чен када меандозумша. 1 килода 800 грамм меандозум. Туғри мешава худаш. Мемонам овуш меброя, баъд мегирам, меҷӯшонам, маҳкам мекунам. Тамошо кунед, нишонто метиҳам. Анамха пакетҳои калонда гирифтам. 2 сатилчара 1 пакет андохтем. Иҷада 6 сатилча да 3 пакет буд. Ҳозир набинен энам қашдай. ҳичи хеле тагш камтар хеле такша нишонтиам. Обро вардай бинед. хали безеби бад нашдай. Тез-тез ӯзи гирифта шакарда тарш мекунам. Тамошо бинен иҷада 4 сатилчара андохтам дегда. Деги 12 литрада. Хай шакаруша туғри кардам. 1 кило малинада 1 кило шакара. Мондагиш набурдагиш дига чида ӯзи нишон метиҳам. Мондагиша дай и косаи пластмасӣ гирифтам. 2 сатилчаи дигара қачи шакараш, қабатош қачи шакар рехтам. Ана иҷада кам тараки дигара бинен. Малинои хушруша вибр кардам. Сахтакои хушрӯ. Иёра украшение мекунам, барои торт мекунам. Инами ба наздики торт карданиям. Дар болои ҳамо мемонам. Малинои живоиш ёшад дилам нашад живоиша гирифтам. Анами хе худаш ов меброра. Наомада болои газ мондам. ҳозир газа гирён накардам. Тамошо бинен чӣ хе обро вардагия. Ана нав ҷӯшидана сар кадак. Паст мемонем ҷӯшидан мегира. Хоҳен хафкои болоша гирем. Нахоҳен нагиренам ҳеҷ гап надорам. Ман пеш вақт намегирифтам. Ҳамихе маҳкам мекардам. ҳичи намешад. Бояд 2 видео тамошо карда будам дар бораи ҳамин малина баринӣ. Хафкои болоша мегирам. Неки ман намегирам. Аяму аввал намегирифтам. ҳеҷ гап надора нагириям. Анами қашидак ози маҳкамаш мекунам. Бисёри баъд наҷӯшонем ки сиёҳ мешава малина. Хали светиш торик мешава. Бояд ами хали розивем ки хушрӯ бимона. иҷада маҳкам кардам ҳамаша. Тамошо бинон. Банкҳои 1 литрада кардам. Якташа 2 литра кардам. Ина бинем бисёри баъд ҷӯшондагӣ нестам. Светишам хушрӯ омада. Шакаршам ширинаки хушрӯ. 800 грамм дохтам 1 кило малинада шакар. Як ба як бояд мешуду. Ма камтар андохтам. Неки ҳами хелам ширини хушрӯ омада буд. Ина тамошо кунен. Бинен чанд қадар шуд. қа меҳнат кардам. ҳамқа банка шуд. хай худо ба шукр ҳами каштам. дӯстони азиз, блога ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошам.